بگذارید. ассалому алайкум надагони азиз. нашри муфассали барномаи иттилооти ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. зебогиҳои пойтахти мамлакат шаҳри душанбе диққати сайёҳони хориҷиро ҷалб намуда, имкониятҳои фаррохи он барои баргузории чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ шароит фароҳам месозад. имрӯз аз аввалин пахши барномаҳои телевизиони Тоҷикистон 66 соат сипарӣ гардид. дар саросари кишвар корҳои созандагӣ бо маром идома дошта, ҳадаф таъмини зиндагии шоиста ва фароҳам овардани шароити арзанда барои ҳар як сокин мебошад. истифодаи самараноку сарфакоронаи нерӯи барқ омили муҳими рушди иқтисоди миллӣ ва ғановати буҷаи ҳар як оилаи кишвар дониста мешавад. таҷлили тантанавии рӯзи забони давлатӣ ва иди касбии омӯзгор бозгӯи мақому манзалати болои забон ва нақши созандаи омӯзгор дар ҷомеа мебошад. ҷавонони синни давлатӣ бо эҳсоси ватандӯстӣ ва садоқат ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар мепайванданд. дар тамоми минтақаҳои кишвар маъракаи ҷамъоварии ҳосили фаровони маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ бо маром идома дорад. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилооти ахбор. вусъати корҳои созандагӣ, сарсабзиву хӯрамӣ ва дигар шароити мусоиди истироҳату фароғат дар пойтахти кишвар дар шаҳри Душанбе мавриди таваҷҷӯҳи меҳмонону сайёҳони дохилию хориҷӣ гардидааст. имрӯзҳо боғҳои фарҳанги фароғатӣ, гулгаштҳо ва дигар маконҳои тамошобоби пойтахти кишвар бо гулҳои рангоранг ва нақшу нигори миллӣ хеле зебо оро ёфтааст. шарҳи бештари мавзӯъ дар таҳияи Зафар Қаюмзода. душанбе бо субҳу шомаш, гулҳои шукуфонаш, хиёбонҳои озода ва мардумони хандону меҳмондӯсташ ҷаҳони зебоист. ин шаҳр на танҳо бо зебоии зоҳириаш, балки бо гармиву меҳрубонии сокинонаш, бо фазои амну осуда ва рӯҳияи созандааш сутуда нест. ин ҷо ҳам садои рубобу дутор ба гӯш мерасад, ҳам садои рушди саноат, илму маориф ва ҳам технологияи навин. душанбе шаҳри гулҳо, ҷавонӣ, зебоӣ, шаҳри таровату покизагӣ, нафосату озодагӣ ва бунёдкориву ободиҳост. бо татбиқи нақшаву ҳадафҳои мукаммал Душанбе пешрафти рӯзафзун дорад. Меня зовут Сергей. Я из России. Душанбе очень прекрасный город, очень чистый и современный. Носим одежду национальную. Мы очень довольны, что именно попали в эту страну. Очень красиво, очень впечатлились. Ожидал, что здесь хорошо, но что настолько хорошо, я как бы не думал. пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе беш аз пеш рушу тараққӣ намуда, таҷассумгари ободиву сарсабзӣ, рамзи сарфарозӣ ва дилбастагии мардуми Тоҷикистон ба ҳаёти зебо гардидааст. шоҳиди он ҳастам ки Душанбе шаҳри воқеии гулҳо аст, яке аз пойтахтҳои беҳтарин аст. ҳоло Душанбе воқеан ба як шаҳри хеле зебо табдил шудааст ва ҳам шабу ҳам рӯз инсонро ба худ ҷалб мекунад. вақте ки рӯз кор меравед, ҳатто ҳангоми аз бо нақлиёт гузаштан, чашматон ба ҳар тараф меафтад, ин рангорангии гулҳо аз он чӣ қадар хушатон меояд. ва пас аз кор шабона, масалан пас аз шом, вақте ки сайру гашт мекунед, як рӯҳу равони нав мебахшад, тоза мебахшад. бинобар ин мо бо хонаводаамон маъмулан кӯшиш мекунем ки пас аз шом як сайру гаште анҷом диҳем, аз ин ободиҳо, аз ин гулкориҳо як баҳра бардорем. хеле хушбахтам ки дар Душанбе зиндагӣ мекунам ва завқ мебарам. бо ташаббуси роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, пойтахти мамлакат, рӯз то рӯз симои худро дигар намуда, воқеан ба шаҳри гулҳо табдил ёфтааст. имрӯзҳо хиёбону кӯчаҳо ва гулгаштҳои пойтахт бо навъҳои гуногуни гулҳо оро ёфта, ба шаҳри Душанбе зебоӣ ва таровати хоса замъ намуданд. Душанбе намоди пешрафтҳо ва зебоиву
тароват аст ки ҳамарӯза аз ҷониби роҳбарияти шаҳр бо диди нав амалӣ карда мешавад. дар беш аз 11 нуқтаи шаҳри Душанбе гулҳои рангоранг ва ороишот бо нақшу нигори миллӣ сохта шуданд ки ба симои шаҳри Душанбе зебогии бештар зам намудааст. اسمم عباس، ساکن کشور سوئدم. خیلی هم خوشحالم که این شانس رو داشتم تاجیکستان رو از نزدیک ببینم. کشور بسیار زیبایی، شهر بسیار زیبایی دارید با پتانسیل خیلی زیاد. پیشرفت‌های خیلی زیبایی کرده. قوانین بسیار پیشرفته‌ای رو دارید اجرا می‌کنید توی کشور و نمونه‌ش و آثارش رو در شهر دوشنبه من دارم می‌بینم. پیشرفت بسیار سنگینی کردید، کارهای بسیار سنگینی انجام شده توی این چند سال اخیر که قابل توجهه و ما رو شگفت زده کرده و شخص من رو شگفت زده کرده. من کشور شما رو با اروپا که 40 سال زندگی میکنم دارم مقایسه میکنم. بسیار پیشرفت کردید. باید افتخار بکنید به این کشور. من شخصا افتخار میکنم به تاجیکستان و رئیس جمهور محبوبتون، محترمتون. این همه کارهای آبادانی و سازندگی به خاطر فراغت و استراحت ساکنان و مهمانان روانه شدند. چون این آرایشات از گلهای نظربا با زیباییشان چشم کس را می‌رباید. گلهای رنگارنگ و آرایشات نقش و نگار ملی به مکان دوست داشته استراحت و فراغت همگان تبدیل یافته است. Меня зовут Марина. Настолько удивлена, что так развивается Таджикистан, город. Я так рада, что настолько здесь такое развитие. Таджики замечательный народ. Цветы – это вообще шок. Душанбе утопает в зелени. Все в зелени, все в деревьях. Идешь, все тенисто, фонтаны, цветы. Настолько красиво все. Вот не успеваешь, знаете, поворачивать голову. Здесь цветы, фотографируешь. Настолько красиво. Город очень чистый, уютный, очень красиво. سیاحان از سیر و تماشای دوشنبه حلاوت خاص میبرند و از ساکنان مهمان نواز و با فرهنگش وصف و ستایش مینمایند. Люди здесь очень хорошие, очень добрые, очень душевные, везде, где встретишь на улице, в автобусе, ну в любом месте всегда подскажут что-то. Ну добрее, я, можно сказать, людей не видала, как вот в Таджикистане. Приглашают, да, всегда приглашают где-то и в посидеть, гости. покушать. Люди чудесные, замечательные. Здесь настолько чисто, нас просто поразило, настолько современно, настолько красивая архитектура, что ну несравнимо. ни с чем. پایتخت مملکت شهر دوشنبه امروز در حقیقت هم به یک شهر زیبا و خیلی جالب و نظربا تبدیل یافته است. بیناهای خوشتر و زمانوی بلند آشیانه، چی معموری و چی استقامتی و خدمترسانی، باغ و گلگشت‌های پر از گل‌های شکوفان، انفراستراکچور کاملی باغ‌های فرهنگی فراغتی از جمله تدبیرهای آبادانی و سازندگی است که با دستگیری و توجه پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان و تدبیرهای پیگیرانه مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه دوام چند سال اخیر به انجام رسانیده شدند. Столько высотных зданий, и все здания не похожи друг на друга. Вот этот восточный колорит, настолько красиво, а вечерний Душанбе это вообще что-то нечто. Потом хочу сказать за безопасность. Вообще не страшно вечером гулять, очень много молодежи, много пожилых людей, с детьми гуляют. Фонтаны работают вечером. Ну, это вообще... Вот, я даже, знаете, вот казалось бы, русский язык богатый, но я не нахожу слов. Развитие на высоком уровне. Во-первых, у вас все есть. Это многое значит. Как у вас инфраструктура развита, как у вас транспорт развит. Я была в шоке. У вас в транспорте заходишь, чистота. У вас чистые троллейбусы, автобусы, у вас кондиционеры в транспорте, у вас двухэтажные автобусы, у вас в лифтах даже кондиционеры, все, что хочешь у вас есть. Развитие полнейшее. جبهه بزرگ سازندگی و آبادانی در دایره نقشه و هدفهای معین شده به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر دوشنبه من بعد نیز ادامه یافته برای رشد اقتصادی و اجتماعی شهر و باز هم زیبا گشتن سیمای پایتخت مملکت تدبیرهای عملی اندیشیده می شوند.
имрӯз дар шаҳри душанбе ҷаласаи 38-уми шӯрои ҳамгироӣ дар соҳаи тандурустии давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил бо иштироки вазирони тандурустии кишварҳои аъзо ва директори минтақавии дафтари созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ оид ба давлатҳои аврупо ва ҳамзамон аъзои ассамблеяи байни парлумонии иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар ҷаласаи мазкур тамоми масъалаҳои афзалиятноки рушди соҳаи тандурустии минтақа мавриди баррасии якҷоя қарор дода шуданд. ҷаласаро муовини сарвазири мамлакат Дилрабо Мансурӣ ифтитоҳ намуд. дар доираи фаъолияти шӯрои ҳамкорӣ дар соҳаи тандурустии давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил самтҳои асосии рушди соҳаи тандурустӣ дар фазои иттиҳоди давлатҳои мустақил аз ҷумла барқарорсозии тиббӣ, табобати санитарию курортӣ, инноватсияҳо дар ёрии аввалияи тиббию санитарӣ ва қонунгузории намунавӣ дар соҳаи ҳифзи саломатӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. ман фикр мекунам ки он яъне усулҳои хубе ки дар самти хизматрасонии тиббӣ дар муассисаи кӯмаки аввалияи тиббӣ аст, ин таҷриба гирифта дар ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мекунам ва боварӣ дорам ки масъалаҳое ки дар давоми рӯз дар ин ҷаласа муҳокима мешавад дар самти беҳтар гардонидани нишондодҳои соҳаи тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон ва барои саломатии мардуми кишвар аҳамияти хеле калон дорад. дар ҷаласа инчунин масъалаҳои иҷрои қарорҳои мақомоти олии иттиҳоди давлатҳои мустақил дар соҳаи тандурустӣ аз ҷумла ҳамоҳангсозии лоиҳаҳои муштарак, фаъолияти маҷлиси байнипарлумонии иттиҳоди давлатҳои мустақил оид ба такмили қонунгузории намунавӣ дар соҳаи ҳифзи саломатӣ ва таҳияи нақшаи дурнамои қонунгузории намунавии иттиҳоди давлатҳои мустақил барои солҳои 2026-2028, усулҳои инноватсионӣ дар ёрии аввалияи тиббӣ ва роҳҳои тағйир додани системаи тандурустӣ бо истифодаи технологияҳои рақамӣ ва кори муассисаҳои асосӣ, комиссияҳо ва мақомоти кории иттиҳоди давлатҳои мустақил дар соли 2025, инчунин чорабиниҳои асосии шӯро барои соли 2026 матраҳ гардиданд. Я считаю, что очень важное решение принимается о проведении 26 года под эгидой Года здоровья в странах Содружества. И, конечно, это придаст, я считаю, что дополнительный импульс развитию систем здравоохранения наших стран. В принципе, те вопросы, проблемы, те вызовы, с которыми сегодня сталкиваются наши страны, они все идентичны. маврид ба зикр аст ки қарорҳои қабулшуда барои таҳкими ҳамгироӣ ва рушди устувори низомҳои тандурустии давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил заминаи боэътимод гузошта ба беҳтар шудани сифати хизматрасониҳои тиббӣ ва тавсеяи ҳамкориҳои илмӣ ва касбӣ мусоидат мекунад. ёдор мешавем ки дар асоси қарори ҷаласаи 37-уми шӯрои ҳамкорӣ дар соҳаи тандурустии давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил ки 7 декабри соли 2024 дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Россия баргузор гардид ва мутобиқи низомномаи шӯро раисии он дар соли ҷорӣ ба ӯҳдаи ҷумҳурии Тоҷикистон вогузор шуда буд. дар солҳои истиқлоли давлатӣ дар самти комилсозии фазои маънавӣ ва ҳамқадами замонгардонидани имкониятҳои иттилоърасонӣ дар заминаи дастгириҳои ҳукумати кишвар аз таъсиси шабакаҳои нави телевизионӣ то рақамикунонии пахши барномаҳо натиҷаҳои баланд ба даст омаданд. имрӯз бинанда мувофиқ ба завқи худ барои интихоби шабакаи телевизионӣ ва гирифтани ғизои маънавӣ имконияти васеъ дорад. Наврӯзшоҳи Азизулло гузориш медиҳад. 3 октябри соли 1959 ин санаи таъсисёбии нахустин телевизион дар Тоҷикистон аст ки то соли 1991 тавассути ҳамин як шабакаи телевизионӣ ба мардум хизмати маънавӣ расонида мешуд. имрӯз бошад дар Тоҷикистон 15 телевизиони давлатӣ ва 34 телевизиони хусусию ноқилӣ фаъолият дорад. бо назардошти ҳамин таҳлилгарон давраи асосии ташаккули телевизионро ба солҳои истиқлоли давлатӣ ва татбиқи сиёсати фарҳангпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон марбут медонанд. телевизион зина ба зина ташаккул ёфт, шабакаҳои нави сартосарӣ таъсис дода шуд, технологияи рақамӣ дар фаъолият афзалият пайдо намуд, дараҷаи касбии аҳли эҷод сайқал ёфт ва нахустин телевизионе ки 3 октябри соли 1959 таъсис ёфта буд, имрӯз бо номи телевизиони Тоҷикистон бо 5 забон давоми 24 соат барнома пахш мекунад. Благодаря государственной независимости Республики Таджикистан, усилиям президента Республики Таджикистан, лидера нации уважаемого Эмомали Рахмона, в настоящее время телевидение Таджикистан вещает круглосуточно в цифровом формате. Среди наиболее популярных и рейтинговых передач это информационная программа «Ахбор», итоговая
информационно-аналитическая передача «Таджикистан», утренняя передача «СУП», а также множество других политических, экономических, молодежных и спортивных передач, которые в основном готовит инициативная молодежь. В своих передачах они затрагивают актуальные вопросы, волнующие современное общество. сафина ҷаҳонамо баҳористон варзиш синамо шаҳнавоз илм ва табиат сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва футбол аз ҷумлаи шабакаҳои телевизионие маҳсуб меёбанд ки дар даврони истиқлоли давлатӣ бо таваҷҷӯҳи хоссаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъсис дода шуд ва имрӯз дар саросари дунё тариқи моҳвора барнома пахш мекунанд. дар ин баробар теъдоди зиёди шабакаҳои телевизионии вилоятию хусусӣ арзи ҳастӣ намуданд. сиёсат, иттилоот, фароғат, дунёи рангину кӯдакону наврасон ва варзиш. яъне ҳукумати кишвар барои мардум имкон фароҳам овардааст ки мувофиқ ба завқу хоҳиш шабакаи телевизионии миллиро интихоб ва ғизои маънавӣ гирад. кормандони шабакаҳои телевизионӣ ки қисми зиёдашонро ҷавонон ташкил медиҳанд дар посух ба дастгирию таваҷҷӯҳи роҳбари давлат иҷрои рисолати касбӣ, комилсозии фазои маънавӣ, ҳифзи манфиатҳои миллӣ ва садоқат ба давлату миллатро мояи ифтихору сарфарозӣ медонанд. кор дар телевизион бароям ифтихор аст ва бо боварӣ гуфта метавонам ки маҳз бо таваҷҷӯҳи роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон нисбат ба насли ҷавон имрӯз мо ҷавонон метавонем дар чунин як дастгоҳи идеологӣ фаъолият намоем. таваҷҷӯҳи доимии роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон нисбат ба соҳаи телевизион ба мо кормандон имкон фароҳам меорад ки фаъолиятамонро дар муҳити беҳтарин ва бо пешрафтатарин технология ба роҳ монем. вазифаи аслии мо ки расонидани иттилоот ба бинандагон аст. мо кӯшиш менамоем ки ин масъулияти хешро софдилонаву содиқона иҷро карда бошем. зиёдшавии шабакаҳои телевизионӣ, беҳшавии шароити техникию технологӣ ва имконият барои рақобати эҷодӣ. дар шароити ҷаҳонишавӣ тарғиби фарҳанги миллӣ, ташвиқи тафаккури миллӣ ва ҳифзи дастовардҳои истиқлоли давлатӣ дар фазои иттилоотӣ аз кормандони телевизион масъулияти баланди касбиро талаб мекунад. бо дарки муҳимияти ин рисолат дар назди давлату миллат, ҳадафи кормандони телевизион барои иҷрои рисолати касбӣ, беҳсозии сифат, таҳияи хабару гузоришҳои ҷолиб ва қонеъ гардондани ниёзҳои бинанда равона карда шудааст. дар замони ҷаҳонишавӣ барои ҳифзи арзишҳои миллӣ ва инъикоси дастовардҳои замони истиқлол телевизион нақши калидӣ дорад ва албатта ин рисолат бар дӯши мо ҷавонон, мо кормандони шабакаҳои телевизионӣ мебошад. солҳои охир мо шоҳиди навгониҳои зиёд дар соҳаи телевизион шудем. аз ҷумла кормандони телевизион бо хонаҳои истиқоматӣ таъмин гардиданд ва мо ҷавонон бо ҷойҳои корӣ таъмин шудем. ин ҳама самараи истиқлолият ва дастгириву ғамхориҳои роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мебошад. кӯшиш мекунем ки дар инъикоси дастовардҳои замони истиқлол ҳамеша талош намоем ва бо пешниҳоди барномаву лавҳаву гузоришҳои ҷолиб саҳми худро дар рушди телевизион ва умуман пешрафти соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии Тоҷикистон гузорем. боиси ифтихор ва сарфарозист ки ба ҳайси корманди телевизиони Тоҷикистон кор ва фаъолият мекунем. рисолати аслии мо кормандони телевизион ин расонидани хабар ва тарғиби фарҳангу тамаддуни миллати тоҷик ба кулли мардум ва ҷаҳониён аст ва кӯшиш мекунем ки ин рисолатро сарбаландона иҷро мекунем. наворбардорон, коргардонҳо, журналистон, равшандиҳандагон, танзимгарон. дар маҷмӯъ ҳадафи кормандони эҷодию техникии телевизион аз субҳ то шом барои таҳияи хабару барномаҳои ҷолиб, комилсозии фазои маънавӣ ва ҳифзи манфиатҳои миллӣ равона карда шудааст. зеро дар шароити имрӯзаи ҷаҳони муосир комилсозии фазои маънавӣ аз ҳар фарди худшинос масъулияти баландро тақозо мекунад. барои муваффақ шудан ба ин студияҳои барҳаво ва имкониятҳои нави техникию технологӣ мусоидат мекунад. телевизиони Тоҷикистон дорои имкони васеъ техникию эҷодӣ барои таҳия ва пахши барномаҳо аст. дар маҷмӯъ 6 студия. ин студия идораи барномаҳои иттилоотӣ аст ва ҳоло ҷараёни пахши барномаи ахбор аст. ин ҷой барои ҳар лаҳза ба бинанда ба таври мустақим расонидани хабару гузориш дорои имконияти замонавӣ аст. хабару гузоришҳои мо низ пайваста аз ана ҳамин студия манзури шумо мегардад. наврусиҳои азизло, маҳмадсаиди камол, меҳрӯзи ҷума, ахбор. имрӯз дар шаҳри душанбе намоишгоҳи байналмилалии сохтмонии таҷбилд ки 1 октябр оғоз гардида буд ҷамъбаст шуд.
мақсади асосии баргузории ин намоишгоҳ дарёфти шарикони нави ҳамкор ворид намудани навгониҳо дар самти сохтмон ва ороиши биноҳои истиқоматӣ, коммуникатсияҳои муҳандисӣ ва таҷҳизот, ҳамчунин мубодилаи мол байни соҳибкорони ватанӣ ва хориҷӣ барои рушди соҳибкории ватанӣ дар самти сохтмон мебошад. иброҳим нарзуллозода гузориш медиҳад. дар пойтахти кишвар шаҳри душанбе чорумин намоишгоҳи байналмилалии сохтмонии таҷбилд баргузор гардид. намоишгоҳ дар маркази намоишии экспо душанбе доир шуда ширкату намояндагони зиёда аз 50 корхона ва ширкатҳои истеҳсолии ватаниву хориҷиро ба ҳам овард. ин чорабинии муҳим бо мақсади муаррифии маҳсулоти навини сохтмонӣ, ба роҳ мондани ҳамкориҳои судманд ва ҷалби сармоягузорӣ дар бахши сохтмон роҳандозӣ гардид. дар чорабинӣ намояндагони ширкатҳои бонуфуз аз кишварҳои мухталиф аз ҷумла ҷумҳурии исломии Эрон, ҷумҳурии мардумии Чин, Федератсияи Русия, ҷумҳурии Узбекистон, Туркия, инчунин корхонаҳои пешқадами соҳавии ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат варзиданд. намоишгоҳ 3 рӯз идома ёфта, дар он беш аз 50 ширкати ватанӣ ва байналмилалӣ маҳсулоти сохтмонӣ, технологияҳои муосир, таҷҳизоти махсус ва хизматрасониҳои соҳавии худро ба маърази тамошо гузоштанд. خیلی خوشحالیم که با کشور تاجیکستان داریم همکاری خیلی خوبی داریم. تقریبا 4 سال هستش که داریم محصولات فولادی رو وارد کشور تاجیکستان میکنیم و خیلی خوشحال میشیم که با حضور گرمشون مشتری های تاجیکستانی تشریف بیارن و این روابط رو عمیق‌تر و پایدارتر بتونیم ادامه بدیم. Я считаю, что качество на очень высоком уровне находится. Выставка на самом деле она достаточно компактная, может быть небольшая по площадям, но тем не менее здесь все представлено достойно, и самые лучшие технологии, образцы продукции, которая востребована не только непосредственно из строительных секторов, но в том числе и смежных секторов, в частности, допустим, представленные, например, тренажерные установки, которые востребованы в обязательном порядке сейчас во время строительства социальных объектов, во время жилищного строительства. Он ширкатҳое ки дар ин ҷо айни ҳол иштирок карда истоданд, дар соҳаи сохтмон хеле машҳур ҳастанд ва масъулияи сифати баланд доранд. мо ҳаракат карда истодаем ки соҳаи сохтмон боз ҳам баландтар шавад ва тоҷикистони мо рушд ёфта боз ҳам зеботар бошад. дар доираи намоишгоҳ беҳтарин дастовардҳо, навтарин технологияҳои сохтмонӣ ва таҷрибаҳои муваффақи истеҳсолкунандагони ватаниву хориҷӣ муаррифӣ гардиданд. ташкил ва баргузории чунин чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ барои густариши муносибатҳои дӯстона ва таҳкими равобити тиҷоратии ширкатҳои ватанӣ бо бозори ҷаҳонӣ, инчунин барои боло бурдани сатҳи рақобат ва ворид намудани таҷрибаи пешқадами ҷаҳонӣ ба бахши сохтмони кишвар мусоидат менамояд. ҳамасола дар кишвар тибқи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ӯҳдадори ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ даъвати шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ дар ду марҳила баҳорӣ ва тирамоҳӣ амалӣ мегардад. аз гусели ҷавонони синни даъватӣ ба артиши миллӣ дар кишвар ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар маркази маъмурии вилояти хатлон шаҳри бохтар чорабинии сиёсии фарҳангӣ рӯзи даъватшаванда дар фазои сулҳу оромӣ оғоз гардид ки навазкарон шиёру парчам дар даст то майдони ҷашнгоҳ роҳпаймоӣ намуданд. зимни баромади худ маҳсулин дар вазъияти тантанавӣ навдаъватшудагонро ба сафи артиш пайвастанд ва иҷрои рисолати мардонагӣ табрик намуданд. илова карданд ки артиши миллӣ дар қатори рукунҳои муҳими давлатдорӣ мақоми намоёнро соҳиб гашта, нақши он дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, мудофиаи сарҳади давлатӣ ва амнияту пойдории ҷомеа хеле баланд арзёбӣ мегардад. артиши миллӣ дар солҳои истиқлоли давлатӣ таҳти роҳбарии сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳи пурифтихореро тай намуда, аз лиҳози маҳорати низомӣ ва иқтидори мудофиавӣ ба комёбиҳои зиёд ноил гардидааст. қобили зикр аст ки шумораи ҷавонони синни соли даъватӣ нисбат ба талаботи қувваҳои мусаллаҳ дар вилоят хеле зиёд аст
ва маҳз ҳамин имконият даст дод ки аз байни ҷавонони ҳамаи табақаҳои аҳолӣ беҳтаринҳо интихоб ва ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ даъват карда шаванд. дар идомаи чорабинӣ бахшида ба рӯзи даъватшаванда чанде аз сарбозону навдаъватшудагон ва модарони онҳо баромад намуданд. қайд доштанд ки ҷавонони худогоҳ бо дарки баланди масъулият ба сафи артиш пайваста истоданд. баҳри ин табақаи ҷомеа тамоми шароит ва имконият фароҳам оварда шудааст. дар оянда низ идома хоҳад кард. дар анҷом барномаи фарҳангии аҳли ҳунари вилоят ки иборат аз таронаву сурудҳои ватандорӣ буд барои болидарӯҳии иштирокдорон пешниҳод гардонида шуд. маросими гусили 1500 нафар ҷавонони шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ки бо амри дилу ҷавонмардӣ, иқдоми ватандӯстӣ ва садоқат ба хоки муқаддаси ватан хизмат дар артиши миллиро ихтиёр карданд, дар амфитеатри муассисаи давлатии қасри Арбоб баргузор гардид. дар чорабинӣ гусили тантанавии ҷавонони вилояти Суғд беш аз 10 000 нафар намояндагони аҳли ҷомеа, падару модарон, аҳли илму фарҳангу зиё, собиқадорон, занону ҷавонон ширкат варзиданд. дар ҳамоиш роҳбарияти вилояти Суғд таъкид дошт ки ин ҷавонони бонангу шуҷоъ фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондиҳи олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бо амри дил, ҳисси баланди ватандӯстию сарбаландӣ иҷро менамоянд. дар рӯзҳои аввали даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат 10 ҷамоати деҳоти вилоят аввалин шуда нақшаи даъват ба хизмати ҳарбиро иҷро намуданд ки ҷамоати деҳоти Ворух ва Чоркӯи шаҳри Исфара чун ҳамасола аввалинҳо ба ҳисоб меравад. дар чорабинӣ гусили ҷавонон, сарбози қисми ҳарбӣ, намояндагони падару модарон, ҷавондухтарон ва навдаъватшавандагон изҳор доштанд ки аз ин ҷавонони шуҷоъ фарзандони ватан ифтихор мекунанд ва бо амри дил хизмат дар артиши миллиро ихтиёр кардани ин фарзандон намунаи ватандӯстӣ, худогоҳиву сарбаландист. намоишномаи фарҳангӣ, ҳарбӣ ва ватандӯстӣ пурмуҳтаво ифодагари ғояи маънии тарбияи фарзанд дар рӯҳи ватанпарастӣ, парваридани меҳри ватан дар тану ҷони фарзанд, ҷонисорӣ баҳри ҳифзи марзу буми муқаддаси ватан, ҳамеша бо ватан будан, парахшон намудани парчами миллӣ ҳамчун нишонаи арзгузории олӣ ва ҳуввияту истиқлолияти миллӣ, ифодаи рукну оинҳои хоси ҷавонмардӣ гардид. гузашти низомӣ, аскарону сарбозони қисмҳои ҳарбӣ, навдаъватшавандагон ва чорабинии гусили ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шукӯҳи хоса бахшид. маросими гусили тантанавии ҷавонон, ифтихору сарбаландии аҳли ҷомеаи вилояти Суғд аз он ифода ёфт ки чунин ҷавонони баору ватандӯст, ғайюру далер шоистаи хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дониста шуда, матонату шуҷоат, кӯшишу ғайрати хешро баҳри ҳифзи марзу бум, осудагии ҷомеа бо хизмати софдилона равона месозанд. ман худамро хушбахттарин имрӯз инсон ҳисоб мекунам ки ҳамин фарзанди некро ба воя расондаму фарзандам илтимос кард ки падарҷон як дуотед ба саф қувваҳои мусаллаҳ ман рафта хизмати ватан модарро адо намоям. ман рафта қисмҳои ҳарбиро дидам, худам ки табиб ҳастам, ба бисёр қисмҳои ҳарбӣ медонам. ана ин шароиту ана ин беҳтарин шароит. раҳмат ба сарфармондаи қувваи мусаллаҳи Тоҷикистон, ба муҳтарам ҷаноби олӣ ки ҳамин хел шароитҳои нағз муҳайё карданду мо бо дили пур фарзандони худамро ба хизмат равона карда истодем. ман Назирҷонзода Чеҳрон аз шаҳри Истаравшан. хизмат ба ватан шараф аст. мо ҷавонон бояд ватану давлатамонро ҳимоя кунем. ман ифтихор мекунам ки ба ватанам содиқона хизмат мекунам. дар пеши худ мақсад гузоштам ки ба хизмати модар ватан равам, зеро ватани азизамро дӯст медорам. мо бояд ҳамеша барои боварӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки мо ҷавононро нерӯи пешбарандаи ҷомеа гуфтанд сазовор бошем. нагузорем ки осудагию оромии кишвари азизамонро касе халалдор созад. баъди баргузории чорабинӣ, ҳарбӣ, ватандӯстӣ ва фарҳангӣ ба ҷавонони навдаъватшуда дастурхони идона ороста, боз ҳамимияти афзун навазкарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат гусил карда шуданд. با مقصد کاهش دادن تلفات، پیشگیری قاعده‌ویرانکنی‌ها و سمراناک و عاقلانه استفاده بری نیروی برق طبق نقش چاره‌بینی‌های مشخص در شهر و ناحیه‌های کشور تدبیرهای لازمه راه‌اندازی می‌گردند. همکاران ما گزارش می‌دهند.
чун ҳарсола аз охири фасли тобистон дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон мисли дигар манотиқи тоҷикистон омодагӣ ба зимистон оғоз ёфта то охири фасли тирамоҳ анҷом меёбад. ширкати барқии Помир Энерҷи барои дар фасли сармо бо нерӯи барқи хушсифат таъмин намудани муштариён чораҳои зарурӣ андешида амаи нерӯгоҳҳои барқие ки дар мувозинати ширкат қарор доранд таъмиру тармим гаштанд. аз рӯи иттилои роҳбарияти ширкати Помир Энерҷи корҳои асосии омодагӣ ба зимистонгузаронӣ анҷом ёфтанд. бо назар доште ба истифода додани нерӯгоҳи себзор бо тавонои 11 мегаватт дар гираи марказӣ таъминоти барқ хеле беҳтар мешавад. ба замин дар ноҳияҳои дурдаст дар водии Бартанг нерӯгоҳи хурди барқӣ ба истифода дода шуданд дар мавзеъҳои Аҷир, дар деҳаи Равмед ва дар ноҳияи Мурғоб ба истифода додани нерӯгоҳи офтобӣ. ин корҳое ки ба анҷом расонида шуданд таъминоти барқро ба муштариён хеле беҳтар мегардонанд. аз рӯи ҳисоботҳои мавҷуда 90% истеҳсоли нерӯи барқ ба калонтарин нерӯгоҳи барқии обии Помир-1 рост меояд. нерӯгоҳ қодир аст ба ҳисоби миёна дар як сол 110 миллион киловаттсоат нерӯи барқ истеҳсол намояд. аллакай 3 дастгоҳи истеҳсоли барқ фаъол буда таъмири агрегати 4 давом ёфта истодааст. дар назар аст ки то нимаи якуми моҳи октябр ин дастгоҳ ҳам пурра таъмир мегардад. дар баробари таъмири дастгоҳҳои истеҳсоли барқ ва таҷҳизоти электронӣ тозакунии ҳавзи танзими шабонарӯзии об ба роҳ монда шуд. аз рӯи иттилои менеҷери нерӯгоҳи барқи обии Помир-1 ҳамасола аз тариқи дарёи Ғунд он ба ҳавз зиёда аз 20 000 метр мукааб шағалу хок ворид гашта такшим мешавад. лозим меояд ки онро бо истифода аз насосҳои пурқудрат кашида партоянд. тавре маълум гардид соли равон аз қаҳри авзи танзими шабонарӯзии об 17 000 метр мукааб лой кашида шуд. чунин усули тозакунии қаҳри авз имкон медиҳад ки захиракунии ҳаҷми об дар он ба маротиб зиёд гардад. ҳалима Табарова сокини шаҳри Бохтар нерӯи барқро сарфакорона истифода мекунад. ӯ дар рафти пешбурди рӯзгор аз таҷҳизоти ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир истифода карда ба ин васила иқтисоди хонаводагиашро ғанӣ мегардонад. барои буҷаи оила ниҳоят фоидаи калон дорад. дар зиндагӣ мо аз асбобҳои худсохти электрикӣ истифода намебарем, фақат аз асбобҳое ки вай истифодаи қувваи барқ дар онҳо самаранок мебошад аз онҳо истифода мебарем. ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси ҳуқуқвайронкунии ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти истифодаи оқилонаи нерӯи барқ низ аз таваҷҷӯҳи некбинонаи роҳбарияти олии кишвар дониста мешавад ки ин ҳам ба сарфакорона истифода намудани қувваи барқ миёни аҳолӣ ва баланд гардидани иқтисоди кишвар мусоидат кардааст. яке аз қисматҳои таъмин намудани истеъмол кунандаи нерӯи барқ ин сарфакорона истифода будани он мебошад. сарфакорона истифода будани нерӯи барқ маънои маҳдуд кардани истифодаи нерӯи барқро надорад. маънои онро дорад ки бояд ки бо қадри зарурат ва сарфакорона истифода намуд. барои рушди соҳаи энергетика кӯшишҳо зиёданд, бахусус лоиҳаҳои кам намудани талафоти нерӯи барқ ва гузаштан ба низоми ягонаи билингӣ ки корбарӣ ва фаҳмондадиҳӣ дар ин самт аз ҷониби масъулин бо маром идома дорад, вале новобаста аз корҳои анҷомдода дар баъзе аз ҳолатҳо сатҳи талафоти нерӯи барқ дар кишвар нигаронкунанда боқӣ мондааст. акнун барои истифодаи ғайриқонунии қувваи барқ ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷиноятӣ пешбинӣ шудааст. вобаста ба тағйиру иловаҳо ба кодекси ҷиноятӣ ва кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон зарур меояд ки маслиҳат ва корҳои фаҳмондадиҳиро бештар ба роҳ монд. воситаи асосии анамин таъмини истиқлолияти энергетикии кишвар ин аз истифодаи самаранок ва оқилонаи нерӯи барқ аз ҷониби шаҳрвандон мебошад. ин он коре нест ки як заҳмати зиёдро талаб намояд ва ё як хароҷотҳои иловагиро ба бор биёрад. танҳо бо як сухане ки ҳидоят ба фарзанде ки дар хона аст вақти биромадан қувваи барқро хомӯш намо. як ҳамин гап аллакай барои ҳам тарбияи фарзанд ва ҳам барои саҳмгузорӣ дар анамин расидан ба истиқлолияти энергетикӣ як саҳми беандозае хоҳад гузошт. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки бо фаро расидани фасли сармо талабот ба қувваи барқ бештар мегардад. аз ин рӯ ҳар як шаҳрвандро зарур аст ки баҳри расидан ба ҳадафи олии кишвар расидан ба истиқлолияти энергетикӣ аз тамоми имконот истифода намуда ба бемасъулиятӣ ва хунукназарӣ ба истифодаи нерӯи барқ худдорӣ намоянд.
дар вилояти суғд давоми солҳои соҳибистиқлолии кишвар бо бунёди хати барқи 500 киловолтии ҷануб шимол, зеристгоҳи суғд 500, навсозии хати барқи 220 киловолтии айни Панҷакин, Гулистон Ашт, таҷдиди нерӯгоҳи барқи оби Қайроқум, ташкилу навсозии зеристгоҳҳои тақсимоти барқ ва дигар тадбирҳо рушди соҳаҳо таъмин, тавлиди барқ ва таъмини аҳолӣ имкониятҳо беҳтар гардид. ин тадбир ҷиҳати таъсиси корхонаҳои нав, бунёди шаҳракҳои Сайҳун, Баҳористон, Моҳпарӣ, Меҳробод ва таъмини маҳаллаҳои нави аҳолинишин, кору фаъолияти соҳаҳо, ободии шаҳру деҳот имконияти мусоид фароҳам овард. ва боз дар оянда нақшаҳо ҷиҳати бунёди нерӯгоҳи барқи офтобӣ бо иқтидори 200 мегаватт дар вилояти суғд амалӣ мешавад, ки иқтидори соҳа афзоиш меёбад. تا اون دمی که برق استحصال می شود و به مشتریان دسترس می شود خیلی خرج زیاد را طلب می کند. ما اهالی را ضرور است که نیروی برق را صرفی سرشتکارانه استفاده بریم، ثمره‌ناک استفاده بریم و مبلغ برق را سری وقت پرداخت کنیم که تا اینکه انشاءهای نو به نو ساخته و به استفاده دهند و باز هم نیکو احوالی خلق بهتر گردد. با معلومات متخصصان соҳаи барқи вилояти суғд 10 сол қабл истифодаи якшабонарӯзии барқ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 11 миллион киловатт соатро ташкил медод ва ҳоло ин нишондод як баробар зиёд шуда айни замон ба зиёда аз 22 миллион киловатт соат расидааст. масалан танҳо дар шаҳри Хуҷанд бо бунёд ва ба истифодадиҳии коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, манзилҳои истиқоматӣ, марказҳои хизматрасонӣ дар давоми як моҳ 300 то 350 муштарии нав зиёд мегардад. ба ҳолати 1 сентябри соли ҷорӣ шумори муштариёни филиал 78850 адад буда, ҳар моҳа 350-300 адад муштарӣ зиёд шуда истодааст. Истифодабарии қувваи барқ дар фасли тобистон шабонарӯза аз 1 миллиону 400 1 миллиону 500 ҳазор киловатт соат оғоз мешавад. Зимистон бошад истифодабарии қувваи барқи шабонарӯза 4 миллион то 4 миллиону 200 ҳазор киловатт соат баробар шуда истодааст ки ин моҳона гирим фасли тобистон 48-50 миллион киловатт соат, зимистон зиёда аз 120 миллион киловатт соат истифода бари қувваи барқ шуда истодааст ки моҳ аз моҳ ва сол аз сол тамоюли зиёдшавиро дорад. ба таъкиди мутахассисон, фаъолони ҷомеа ва сокинони шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд дар иҷрои тарҳҳои зарурӣ дар самти энергетика, ки дар ҳудуди ҷумҳурӣ ва шаҳру ноҳияҳои вилоят амалӣ шуданд, маблағ таҷҳизот истифода гардидааст ва сол аз сол таъминоти аҳолӣ бо барқ беҳтар гардид. аммо бинобар тағйирёбии иқлим, камбориши фаслҳои сол, ки дар кишварҳои ҷаҳон ба амал омадаанд ва табиати кишвари мо, ки тавлиди энергияи сабз аз он вобастагии калон дорад, бетаъсир нест. یعنی معرفت بلند استفاده انرژی از طرف شهروندان امکان میدهد که ما در این جهت موفق شویم. البته تمام تلاش‌های حکومت هم نیست به خاطر آن است که مردم ما به زندگی شایسته رسد. من فکر می‌کنم یکی از عامل‌ها، یکی از قدم‌های مهم رسیدن ما به زندگی شایسته محض با همین هدف سوم ما، هدف رسیدن به ثبات انرژتیکی علاقمند و وابستگی زیست دارد. استفاده صرفه‌کارانه نیروی برق در آن ظاهر می‌شود که از تجهیزات کم مصرف برقی استفاده بردن به ضرورت در روز روشن فروزان نگذاشتن چراغ‌های روشنی‌دهنده و برای تأمین نیاز زندگی استفاده از دیگر منبع‌های آلترناتیوی که وابستگی به نیرو را کم می‌کنند مهم است تا حجم آب‌انبارها برای استفاده درازمدت ذخیره گردد. در حالتی تجهیزات‌های برقی را بی‌ثمر استفاده نمودن در سیستم انرژتیکی سیرباری را ایجاد می‌نماید. هنگام سیرباری ایجاد شدن البته به صدمه‌های برقی دچار می‌گردد. هر یک صدمه‌های برقی در نظام انرژتیکی ضرر خود را می‌رساند. شهروندان و تشکیلات‌های استفاده کننده برق مشتری‌ها در فصل‌های سرما برای دستگیری سیستم انرژتیکی برای گرماندن بناهای استقامتی خود از منبع‌های دیگری آلترناتیوی استفاده برند و صرفه سرشتکاری انرژی برق را پیشه نمایند. در فصل تیرماه و زمستان بهر تامین گرمی منزل‌های استقامتی، انشاءات کار و خدمت‌رسانی طلبات به نیروی برق برای استفاده زیاد می‌گردد. ثمره‌ناک و صرفه‌کارانه استفاده بردن نیروی برق پیشگیری از تلفات عامل کاهش دادن سرباری در نظام انرژتیکی مملکت محسوب می‌یابد. дар идомаи корҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ сокинони ноҳияи ҷайҳун тасмим доранд ки роҳҳои мошингарди сатҳи маҳаллиро таъмиру мунфаш карда барои таъмини ҳаракати бемамонияти воситаҳои нақлиёт шароити мусоид фароҳам оранд. гузориши ҳамкоронамон.
1 کیلومتر و 700 متر راههای اهمیت محلی داشته دهه لاهوتی جماعت دهات استقلالی ناحیه جیهون که سالهای زیاد به تعمیر نیاز داشت و ابتکار مقامات اجرایی حکومت دولتی و سهمگذاری ساکنان و صاحبکاران محلی طریق تکنیک‌های اداره دولتی نگهداری راههای اتومبیلگرد ناحیه با صفت بلند و به طلبات راهسازی جوابگو پررا اسفالت پوش کرده شد. تعمیر و منفرش‌کنی راه‌های ماشینگرد از سمت‌های اساسی نقشه چوبینی‌های آبادانی بخشیده به جشن 35 سالگی استقلال دولتی در ناحیه جیهون به حساب رفته. در این زمینه سالهای اخیر اقدام‌های زیاد در این سمت عملی کرده می‌شود. به خاطر سزاوار جشن گرفتن 35 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان ساکنان جماعت دهات استقلال ناحیه جیهون تلاش نموده ایستادند که در کارهای آبادانی و سازندگی سهم خود را گذارند. در دایره این ما تصمیم گرفتیم که در جماعت دهات استقلال در دهات لاهوتی به مساحت 1 کیلومتر 700 متر راه را منفرش نماییم. الکی کارها آغاز گردند. امروز کوشش می نماییم که آن را به انجام رسانیم و باز نیت داریم که در آینده دیگر راه‌های محل‌ها را نیز آباد نماییم. با همین گونه روحیه سازنده ساکنان دهه لاهوتی جماعت دهات استقلالی ناحیه تصمیم گرفتند که حدود 2 کیلومتر راه ماشینگرد دههشان را منفرش کرده و طلبات حرکت واسطه‌های نقلیات مساعد گردانند. طور ساکنان ابراز می نمایند اقدام مذکور در زمینه سیاست بنیادکارانه حکومت مملکت جهت تأمین شرایط ارزنده کار و روزگار پیش گرفته شده. در عملی گردانی آن ساکنان و صاحبکاران و شخصان سخاوتمند حصه‌گذاری نموده ایستادند. در حدود ناحیه جیهون در مجموع 265.8 کیلومتر راه موجود بوده، از آن 181.8 کیلومترش راه‌های اهمیت محلی داشته را در بر میگیرد. مورد ذکر است که برای تأمین بخطری حرکت واسطه‌های نقلیات در مرکز و دهات دوردست راه‌هایی که تعمیر و نوسازی کرده شده‌اند خطهای افقی کشیده شده، علامت‌های راه نصب گردیده است. در برابر انجام دادن چنین کارها همزمان کارمندان مؤسسه دولتی نگهداری راه‌های اتومبیلگرد ناحیه و دوره زمستان سال‌های 2025-2026 آمادگی همه‌جانبه دیده تکنیک‌های صحوی را تعمیر و طبق نقشه مواد ضد لغزش را ذخیره کردند. شاهزاده سمندر، موسی نور محمد، دولت فیض‌الله، ناحیه جیهون، اخبار. در ناحیه لخش تدبیرهای آبادانی وسعت می‌یابند. برای انجام کارهای ساختمانی در بینای کاخ فرهنگ و مکتب موسیقی زیاده از 20 ساکن محلی به کار جلب گردیده است. در این خصوص ایدیگولی محمود گزارش می‌دهد. ساختمان کاخ فرهنگ و مکتب موسیقی در مرکز شهرک وحدت ناحیه لخش در پرتو سیاست فرهنگ پرورانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان بنیاد شده ایستاده است. سال گذشته در دایره سفر کاری به ناحیه‌های منطقه رشت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در مرکز شهرک وحدت ناحیه لخش جهت بنیاد کاخ فرهنگ برای 450 جای نشست و مکتب موسیقی سنگ اساس گذاشته بودند تا در این ناحیه دوردست کشوری عزیزمان بنای زمانوی فرهنگی و دیگر انفراساختار ضروری برای هنرمندان بنیاد کرده شود. در این ردیف ساختارهای ساحه وظیفه‌دار شده بودند که دو انشاءات حیاتاً مهم فرهنگی در مهلت پیشبینی شده با صفت بلند ساخته به استفاده داده شود. زیرا تا همین دوره در ناحیه لخش کاخ فرهنگ زمانوی موجود نبود تا هنرمندان چاره‌بینی‌های خود را در سطح ضروری برگزار نمایند. همزمان در شفت کاخ فرهنگ ساختمان بنای مکتب موسیقی عبارت از تهخانه و دو آشانه کشاد بر هوا با طرح معاصر بنیاد شده ایستاده است که در آینده کودکان بالیاقت و صاحب استعداد مهارت و ملکه خود را از استادان صاحب کسب باز هم صیقل دهند. کارهای ساختمانی را در دو انشاءات فرهنگی ناحیه لخش کارگران جمعیت دارای مسئولیتش محدود آسم انشاءات با جلب تکنیک‌های ساحوی از روی نقشه با صفت بلند اجرا کرده ایستادند.
فرمایشگر اینشاءات مؤسسه دولتی دیرکسیون ساختمان انشاءاتی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان بوده. بینای کاخ فرهنگ از 2 آشانه و دیگر زیربناهای علاوگی عبارت می باشد. در این ردیف برای گرمدهی دوره زمستان در نزد انشاءات شبکه الهیده بنیاد کرده می شود که طریق آن تمام حجره های کاری و تالار و دیگر قسمت های بنا با گرمی تامین کرده می شوند. با مورد بهره برداری قرار گرفتن 2 انشاءات زمانوی در ناحیه لخش برای کارمندان فرهنگ تمام شرایط ها مهیا می گردد تا آنها فعالیت خود را در سطح ضروری برگزار نمایند. ایدیگل محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه لخش. در ناحیه جبور رسولوف جمع‌آوری حاصل پخته با مرام ادامه دارد. خواجگیداران و چینکچیان مقصد دارند که هرچی زودتر حاصل فراوانی پخته را جمع‌آوری و دورنمای استحصالی را تامین نمایند. گلچهره ستار گزارش می‌دهد. تا امروز خواجگی‌های پخته‌کاری ناحیه جبور رسولوف استحصال پخته را به 6690 تانه رسانیدند که زیاده از 53% دورنمای استحصال این اشیای پرقیمت اهمیت استراتژی داشته را تشکیل می‌دهد. خواجگیداران در نتیجه گذراندن چاره‌بینی‌های سریع اگرتکنیکای پرورش توانستند که محصولناکی این اشیای پرقیمت را بلند بردارند، زیرا اقلیم ناحیه برای پرورش و افزون نمودن استحصال این زراعت تکنیکی خیلی موافق است. خیلی که می‌بینید در صحراهای ناحیه جبور رسولوف پخته خیلی فراوان است و خواجگیداران توانستند که در یکم چینک علاقه 35-40 سنتینر حاصل به دست دارند. خواجگیداران عزم دارند که تا آخر موسم استحصال این دوری گرانبها را به 12529 تانه رسانند. کشاورزان ناحیه به خوبی درک میکنند که کشت و پرورش و استحصال این زراعت منفعت زیادی اقتصادی آورده در تامین کارخانه‌های صنعتی با اشیاء خام وطنی و پیدا گردیدن جایهای کاری نو مساعدت می‌نماید. بنابراین با رعایت دورنمای کشت هر یک خواجگیدار در 60% زمینی در اختیار داشتهش این زراعت را کشت نموده در زمین‌های باقی مانده‌شان دیگر محصولات کاریده در فراوانی بازار سهم گذاشتند. موافق معلومات آماری امسال کشاورزان ناحیه میدان کشت پنبه‌دانه را از حساب تخمی‌های وطنی و دیگر نوع‌های سرحاصل خارجی به 4695 گکتار رسانیدند. سال جاری در ناحیه جبور رسولوف از طرف خواجگی‌های کشاورزان به میدان 4695 گکتار کشت گذرانده شده است که این حال خواجگی‌ها جمع‌آوری حاصل پخته را آغاز کردند که به هر یک گکتار تا 40 سنتینری پخته باز آماده ایستاده است. در اساس نقشه پیش بینی شده به ناحیه جبور رسولوف 12529 تن پخته پیش بینی شده است که ما کوشش داریم نقشه پیش بینی شده را پوره در وقتی معین شده اجرا نماییم. صحراهای سراسر شکفته گواه آن است که امسال خواجگیداران برای بلند برداشتن نشاندادهای استحصالی از همه امکانیت‌ها ثمرناک و عاقلانه استفاده نمودند. از یکم چینش گرفتن 30-40 سنتینر حاصل نشان دهنده بلند است و میدان‌های از این دوری گرانبها فراوان بازگوی آن است که اجرای دورنما تامین گردیده پخته‌کاران از محصول مهنت فایده صاف به دست می‌آورند. имрӯзҳо дар хоҷагиҳои деҳқони ноҳияи ишкошим ҷамъоварии ҳосил идома дорад. имсол дар ноҳия бо ташаббуси агентияи таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар масоҳати 18 гектар кишти картошка гузаронида шуда, ҳоло ҷамъоварии ҳосили он идома дорад. гузориши моҳираи тоҳир.
чун дигар минтақаҳо дар ноҳияи ишкошин барои рушди соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла ҳазхудкунии заминҳои нав, беҳтар гардондани ҳолати мелиоративии заминҳо, дастрасӣ ба маҳсулоти полезӣ, шароитҳои созгор фароҳам оварда шуданд. ин аст ки дар ноҳия кишоварзӣ яке аз ҷанбаҳои пешбарандаи иқтисодиёт мансуб ёфта, таъмини озуқавории аҳолӣ пеш аз ҳама ба сатҳи рушди ин соҳа вобастагӣ дорад. аз рӯи маълумоти оморӣ дар ноҳия майдони умумии заминҳои корами обӣ ба 2512 гектар мерасад ки аз ин майдон 2019 гектар заминҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ, 436 гектар заминҳои назди ҳавлигӣ, 18 гектар хоҷагиҳои ҷамъиятӣ ва 39 гектару хоҷагии ҷангали ноҳия ташкил медиҳад. айни ҳол дар ҳамаи хоҷагиҳои деҳқонӣ ҷамъоварии осил идома дорад. ба ин васила дар деҳаи дашти ҷамоати деҳоти Рустамбек Юсуфбекови ноҳияи Ишкошим аз тарафи агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар масоҳати 18 гектар кишти картошка гузаронда шуд. айни ҳол ҷамъоварии картошка муташаккилона идома дошта, беш аз 180 тонна картошка ҷамъоварӣ гардид ва ба қисмҳои ҳарбии қаламрави вилоят дастрас карда мешавад. дар заминаи иҷрои дастури супоришҳои пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми минтақаҳо ҳар як ваҷаб заминро самаранок истифода бурда, суръати кишту кори имсоларо баландтар намуданд. ноҳияи Ишкошим яке аз минтақаҳоест ки дар пешбурди зироаткорӣ ва картошкапарварӣ хеле пешқадам аст. аз ин рӯ барои истеҳсоли ин намуди маҳсулот дастрасӣ зиёдтар дорад. дар маҷмӯъ дар ноҳияи Ишкошим ба рушди соҳаи кишоварзӣ аҳамияти зарурӣ равона намуда, ҳар як сокини ноҳия кӯшиш бар он равона менамояд, то аз таъкидоти пайдарпай пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва мин ҷумла таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намудани сарвари давлат ба соҳаи кишоварзӣ самаранок истифода намуда, дар ғанӣ гардондани истеҳсолоту бозори дохилӣ бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ аз худ нақши бориз гузоранд. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, ноҳияи Ишкошим, Ахбор. бахшида ба рӯзи забони давлатӣ ва иди касбии омӯзгорон дар саросари кишвар чорабиниҳои тантанавӣ баргузор гардид. аз таҷлили бошукӯҳи ин ду санаи муҳим ки ба ҳувият, маънавиёт ва ояндаи насли тоҷик пайванди ногусастанӣ дорад, ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. имрӯз ба муносибати рӯзи забони давлатӣ таҳти унвони забон омили асосии рушду камолоти миллат аст, дар вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиш баргузор гардид. дар ҷараёни он вобаста ба нақши забони давлатӣ дар ҳастӣ ва бақои миллат, марҳилаҳои таҳкими он дар даврони соҳибистиқлолӣ ва саҳми фарзандони содиқи ватан дар гиромидошти ин арзиши муқаддас суханронӣ сурат гирифт. таъкид шуд ки бо ташаббусу талошҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, забони давлатӣ мақому манзалати хоса касб намуда, заминаҳои қавии ҳуқуқиву амалии рушди он фароҳам оварда шуданд. ҳамчунин дар замони истиқлолият нуфузи забони давлатӣ дар ҳамаи соҳаҳои ҳаёти ҷомеа афзуда, он ба унсури асосии ҳуввияти миллӣ ва худшиносии шаҳрвандон табдил ёфтааст. дар суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба рӯзи забони давлатӣ ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид ҳамасола 5 октябр чун рӯзи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо тантана ҷашн гирифта мешавад. забони давлатӣ рукни асосии соҳибихтиёрии давлат мебошад, зеро эътирофу шинохти давлат аз ҷониби субъектҳои ҳуқуқи байналмилалӣ маҳз аз ин падида сарчашма мегирад. аз ин лиҳоз дар шароити ҷаҳонишавӣ софу бегазан ва беолоиши устувор нигоҳ доштани забони давлатӣ ки заминаи муҳим ва асосӣ дар устувории пояҳои истиқлоли миллӣ ба ҳисоб меравад, вазифаи ҳар як шаҳрванд мебошад. имрӯз забони тоҷикӣ дар Тоҷикистон ба сифати омили муҳимтарини ба ҳамоии миллат ва халқиятҳо хизмат намуда истодааст. дар суди олии иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба муносибати рӯзи забони давлатӣ чорабинӣ баргузор гардид, таъкид шуд ки қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушди такомули забони тоҷикӣ роҳи васеъ кушод. дар шароити хатарзои ҷаҳони муосир, арҷгузорӣ ба рукнҳои давлатсозии ҷомеа, забон, фарҳанг, тамаддун ва анъанаҳои миллӣ ба маротиб зиёд мегардад. таъкид шуд ки забони тоҷикӣ забони илму адабу фарҳанг буда, ҳамоишҳо ва чорабиниҳои илмию фарҳангӣ бо забони давлатӣ мегузаранд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арҷгузорӣ ва эҳтироми забони давлатӣ, яъне забони зебову шево ва ширину шоиронаи тоҷикро аз ҷумлаи ҳадафҳо ва самтҳои асосии марҳалаи имрӯзаи рушди давлатдории миллӣ арзёбӣ намуданд.
зеро забони тоҷикӣ дар баробари дигар муқаддасоти миллии мо рамзи давлатдорӣ, ҳуввияти миллӣ, кафили мавҷудияти фарҳанги оламшумул ва мояи ифтихори тоҷикон аст. бахшида ба рӯзи забони давлатӣ дар агентияи назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурияи тоҷикистон бо иштироки масъулин ва кормандон чорабинӣ баргузор гардид. таъкид гардид ки 5 октябри соли 2009 қонун дар бораи забони давлатии ҷумҳурияи тоҷикистон қабул гардид ки дурнамои рушди забонро дар асоси меъёрҳои муқаррар гардида дар иртибот ба вазъи ҳуқуқӣ аз ҷумла меъёрҳои истифодаи дигар забонҳо дар шароити кунунии муносибатҳои дохилӣ ва хориҷии мамлакат танзим ва муқаррар менамояд. аз он ҷумла забони ширину гуворои тоҷикро ки бузургони миллати тамаддунофари тоҷик ҳазорсолаҳо ҳифз намуда то ба замони мо расонидаанд. имрӯз барои рушду инкишофи забони давлатӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурияи тоҷикистон шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. аз тарафи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати мамлакат забони тоҷикӣ чун нишонаи ҳастии миллат ҳифз карда мешавад. қонунгузорӣ, санадҳои меъёрӣ, ҳуқуқӣ ва дигар ҳуҷҷатгузорӣ дар ташкилоту муассисаҳо ва идораҳои давлатӣ бо забони тоҷикӣ таҳия мегардад. рӯзи забони давлатӣ ҳамчун ҷашни умумимиллӣ ва рамзи худшиносию худогоҳӣ дар саҳифаҳои таърих ва ояндаи дурахшон пойдор ва ҷовидон хоҳад монд. дар чорабинӣ ба муносибати рӯзи забони давлатӣ масъулини вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон зикр доштанд ки дар воқеъ забон нишонаи ҳастии миллат ва бақои давлат аст. маҳз тавассути забон бузургтарин ашъори шоирону адибон ва мутафаккирони тоҷик марҳила ба марҳила то замони мо омада расид. дар ҳама давру замон забон пеш аз ҳама таъриху фарҳанг ва дигар пояҳои давлатдориро ҳифз ва устувор нигоҳ медорад. дар идомаи ҳамоиш шоири халқии тоҷикистон муҳаммад ғоиб суханронӣ карда аз ашъори фаровони шоирон шеърҳои дар васфи забони модариро қироат намуданд ва забони тоҷикро яке аз қадимтарин ва шеводтарин забон маънӣ дод карданд. ҳамзамон дигар меҳмонони ҳамоиш баромад карда вобаста ба муқаддасоти миллӣ яъне забони тоҷикӣ андешаҳои созанда иброз доштанд. ба муносибати рӯзи омӯзгор ва рӯзи забони давлатӣ дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон чорабинии илмӣ фарҳангӣ бо иштироки олимону донишмандон ва ҳайати омӯзгорону донишҷӯён зери унвони забон ҳастии миллат омӯзгор чароғи маърифат доир гардид. иштирокдорон зимни суханрониҳо аз ташаббусу иқдомҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар мавриди ҳифзу гиромидошти забони давлатӣ, тозагиву бақои забони тоҷикӣ ва рушди он ёдовар шуданд. дар идомаи чорабинии фарҳангӣ ғолибони озмуни шоҳномахонӣ байни донишҷӯёни донишгоҳҳои ҳудуди шаҳри Душанбе ки таҳти унвони шоҳнома оинаи шаҳомати ниёгон дар доираи 400 рӯзи ташаббускорӣ иқдоми ҳизбиёни пойтахт барои таҷдиди 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва рӯзи забони давлатии ҷумҳурии тоҷикистон доир гардид муайян ва қадрдонӣ шуданд. ҳамзамон як зумра омӯзгорони донишгоҳ барои фаъолияти босамару содиқона бо ифтихорнома ва барои хизматҳои бенуқсони омӯзгорӣ бо нишони сарисинагии аълочи маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон қадрдонӣ гардиданд. ҳайати профессорону омӯзгорон ва донишҷӯёни донишгоҳи миллии тоҷикистон рӯзи омӯзгоронро бо баргузор намудани як чорабинии илмию фарҳангӣ таҷлил намуданд. таъкид гардид ки муаллим тарбиятгари инсон, чароғи раҳнамо ба сӯи фардои дурахшон, таконбахши рушди ҷомеа ва саҳмгузорӣ рушди нерӯи ақлонӣ мебошад. омӯзгорон вазифаи ниҳоят душворро ба зимма гирифта инсонро аз хурдӣ тарбия менамоянд ва илм меомӯзанд ки ин на чандон кори осон аст. иброз гардид ки таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар ба соҳаи маориф бештар аст ва ҳамасола тамоми имконият истифода мешавад. ҳадаф аз таваҷҷӯҳи хоссаи давлат ва ҳукумати кишвар нисбат ба соҳаи илму маориф аз он иборат аст ки сифати таҳсил дар муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ баланд бардошта насли ояндасози мамлакат бо фаро гирифтани илму дониши муосир барои рушди минбаъдаи иҷтимоии иқтисодии ватан, пешрафти давлат ва ҳифзи марзу буми сарзамини аҷдодӣ омода гардад. таъкид шуд ки давоми солҳои истиқлоли давлатӣ зери таваҷҷӯҳи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи маорифи Тоҷикистон ба дастовардҳои бесобиқа ноил гардид. таъсиси квотаи президентӣ, бунёди муассисаҳои томактабӣ, мактабҳо ва донишгоҳи нав, баландбардоштани нақши омӯзгор дар ҷомеа ва додани имтиёзҳо ба омӯзгорони ҷавон аз ҷумлаи ташаббусҳои ҳукумати кишвар мебошад ки барои рушди соҳа аҳамияти муҳим дорад. чорабинии фарҳангӣ иборат аз шеъру оҳангҳои тараннумкунандаи ватан, модар ва омӯзгор идомабахши чорабинӣ гардид.
ба муносибати рӯзи омӯзгорон дар ноҳияи фирдавсӣ шаҳри душанбе бо иштироки масъулин омӯзгорон ва собиқадорони соҳа чорабинии идона баргузор гардид. Нахуст намоишгоҳи дастовардҳои хонандагону омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ ташкил карда шуда корҳои эҷодиву илмӣ ва ихтирооти хонандагон ба маъраз гузошта шуданд, ки маҳсули меҳнат ва истеъдоди насли навро таҷассум мекард. дар ҳамоиши тантанавӣ таъкид шуд, ки омӯзгор дар ҷомеа ҳамчун тарбиятгари насли оянда мақому манзалати баланд дорад. дастгирии пайвастаи соҳаи маориф ва қадршиносии омӯзгорон аз сиёсати маорифпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаҳодат медиҳад. омӯзгор дар ҷомеа мавқеи хоса дошта бо заҳмати содиқонааш дар тарбияи насли босаводу соҳибмаърифат нақши асосӣ мегузорад. ӯ чун меъмори андеша ва маърифат такягоҳи рушди давлату миллат ба шумор меравад. давлату ҳукумат низ бо таваҷҷӯҳи хоса ва дастгириҳои пайваста мақому манзалати омӯзгорро пос медорад. дар идома ба муносибати иди касбии омӯзгорон 123 нафар собиқадор омӯзгор ва кормандони соҳа бо нишони ифтихорӣ, ифтихорнома, сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 8 ноҳияи Данғара бо иштироки васеъи омӯзгорони муассисаҳои таълимии ноҳия бахшида ба рӯзи омӯзгорон чорабинии хотирмон доир гардид. масъулин иброз намуданд, ки рушди соҳаи маориф ҳамеша таҳти таваҷҷӯҳи ҳукумати ноҳия қарор дошта, фаъолияти пурсамари коллективи омӯзгорон пайваста қадрдонӣ карда мешаванд. саҳми устодон дар таълиму тарбияи насли наврас назаррас буда имрӯз дар 87 адад муассисаҳои таълимии ноҳия 2506 нафар омӯзгорон ба зиёда аз 53640 нафар тарбиятгирандагон илму дониш меомӯзанд. дар ҳамоиши имрӯза зикр гардид, ки дар солҳои истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати рушди соҳаи маориф дар ноҳияи Данғара ташаббусҳои ояндасозе рӯи кор омада. дар пайравӣ бо сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат даҳҳо муассисаҳои нави таълимӣ ва дар назди мактабҳо синфхонаву дигар иншооти таълимиву фарҳангӣ ва варзишӣ сохта ба истифода дода шуданд. дар идома ба ифтихори рӯзи омӯзгорон нафароне, ки дар масири баланд бардоштани сатҳи таълиму тарбия ва рушди соҳаи маориф саҳми арзанда гузоштанд, ҳамчунин собиқадорони соҳа бо ифтихорномаву сипоснома ва ҷоизаву тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара ва вазорати маориф ва илмии ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида шуданд. хонандагони муассисаҳои таълимӣ бо қироати шеъру таронаҳо омӯзгор ва касби пуршарафи омӯзгориро бо забонҳои гуногун васф намуданд. ҳамин тавр чорабинии имрӯзаро саҳнаҳои ҷолиб ва суруду таронаҳои дилнишини ҳаваскорон ва ҳунармандони шуъбаи фарҳанги ноҳия рангу таровати дигар бахшид. дар чорабинӣ нахуст роҳбарияти донишгоҳ ҳамаи омӯзгорону иштирокчиёнро ба иди касбии омӯзгорон табрик намуда барои фаъолияти минбаъдаи онҳо бурдбориҳо таманно карданд. гуфта шуд бо дар назардошти нақши калидии омӯзгорон дар таълиму тарбияи наврасону ҷавонон ва саҳми назарраси онҳо дар омода намудани мутахассисон ва кадрҳои болаёқат барои рушду нумӯи мамлакат ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон иди касбии омӯзгорон таҷлил карда мешавад. ихтисос додани як рӯз чун ҷашн ба омӯзгорон далели арзгузории амиқи роҳбарияти давлату ҳукумати кишвар ба пешаи пурифтихори онҳост. маориф ва илм дар сиёсати ҳукумати мамлакат мавқеи меҳвариву шоиста дошта баҳри рушду пешрафти ин соҳаи муҳиму афзалиятнок тамоми тадбирҳо андешида мешавад. маҳз натиҷаву самараи заҳмати фидокоронаи омӯзгорони донишгоҳи давлатии бохтар ба номи Носири Хусрав аст, ки имрӯзҳо садҳо нафар донишҷӯён бо дипломи аъло ин боргоҳи илмро хатм намуда дар арсаҳои гуногуни хоҷагии халқи мамлакат кору фаъолият доранд. дар идома як қатор омӯзгорон барои дастовар ва натиҷаҳои назарраси касбиву меҳнатиашон бо ифтихорнома ва мукофотпулиҳо қадрдонӣ карда шуданд. чорабинӣ бо пешниҳоди барномаи фарҳангиву меҳанпарварии ҳунармандони бахши фарҳанг ва донишҷӯёни донишгоҳи давлатии бохтар бо иҷрои сурудҳои тараннумгари ватану истиқлоли кишвар хотима ёфт.
дар шаҳри панҷакен бахшида ба рӯзи омӯзгорон ҷамъомади бошукӯҳ баргузор гардид. Нахуст меҳмонон аз намоиши дастовардҳои соҳаи маориф ки дар даромадгоҳи кохи фарҳанги ба номи Олим Бобоев ба маъраз гузошта шуда буд боздид намуданд. Зикр шуд ки рушди соҳаи маориф ҳамеша дар меҳвари сиёсати иҷтимоии давлат қарор дорад. Барои таъмини рушди маориф имрӯз наздики 60% буҷети маҳаллӣ равона карда мешавад. дар даврони соҳибистиқлолӣ музди меҳнати омӯзгорон 22 маротиба боло рафта танҳо аз 1 сентябри соли ҷорӣ боз ба андозаи 30% зиёд гардид. ин ҳама далели ғамхории пайвастаи давлату ҳукумат нисбат ба устодон мебошад. шарҳ дода шуд ки имрӯз дар шаҳри панҷакен 138 муассисаи таълимӣ фаъолият дорад. дар ин муассисаҳо беш аз 72 000 хонанда таҳсил мекунанд ва онҳоро зиёда аз 4800 омӯзгор ба илму маърифати замонавӣ, ҷаҳонбинии илмӣ ва ҳисси худшиносию ватандӯстӣ ҳидоят месозанд. дар идома омӯзгорон ҳамчун созандагони воқеии ҷомеа ва насли ояндасоз қадршиносӣ гардиданд. ба як ида устодони пешқадам нишони аълочии маориф ва илми Тоҷикистон ифтихорнома ва сипосномаҳо тақдим карда шуд ки ҳозирин онро бо кафкубии самимӣ истиқбол намуданд. дар фарҷоми чорабинӣ барномаи ҷолиби консертӣ бо иштироки хонандагон ва ҳунармандони маҳаллӣ пешкаш гардид. бинандагони азиз, ин буд нашри муфассали барномаи иттилооти ахбор. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.